Суба хайр, дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо. Тамошобинони азиз, ҳозир шумода ма як распродажаи 110 сомона пешниҳод мекунам. Ин материалҳо ҳамаш яктаиян. Пешакӣ гап занамтона яктаи мондагиян 110 сомон. Бисёр ҳам аними доинги аъло сифат хушрӯ. Ина марҳамат. Нархи дона оптум ҳамаш яга 110 сомон. Марҳамат, хоҳишмандо метавонед ки интихоб кунед, нависен мада доинган. Ҷада ози ҳар намудош ҳастай, ҳамаш мода нишон метиҳам. 110 сомора. Инаи заминуш савзи талхабаргай. Даиҷа хеле сиё омадистед ки савзи талхабаргай. Ям 110 сомон. Ози гулмайдак чанд дига ҳастай, ушам ҳамаша нишон метиҳам. На, ям ҳами 110 сомон. Хушрӯ. Ин материалаш чия доингай? Доинган. Марҳамат. Ана иҷа бо ҳаст инаи гул. Санги дизайн задагиай, санги хамелеон. Материалаш доинг. Ина барои занҳои калонсол гирифтанӣ бошед. Инами варианти хубай 110 сомон. Инаминам 110 сомон. Ин материалаш дубайский поплин меган ира. Иам хелиай 110. Баъд ҳаст аз анаи адрас нусхаҳои фасон. Иам 110 сомонӣ. Чӣ хеле гуфтум ҳамаш яктаияи пешакӣ ма шуморо огаҳ кунам духтарако. Инаиам 110 сомон. Ин мулоимакай материалаш намедонам чие, лекин ҳамка мулоими хушрӯакай. Сабукакай. Тана наметова. Бисёр вақте мегум сабукай мулоимай тунукай. Тана метова гуфта мепурса не бадан наметова духтаро. Ана ин доингай. Инаи материали хушрӯ. Диден? Иам яктаяй? Як донаян. Марҳамат, хоҳишмандо 110 сомон. Ана иҷада бошад. Ана и вид шабина чӣ хел хушрӯвай 110 сомон. Аҷоибу так. Амиқа дорен тамом? Ина марҳамат. Распродажаҳо 110 сомонаҳо. Ина иам хушрӯ. И атласния материалаш. Духтарако дер накунен. Ямам як донай? Не, аи ҳаст. Аз ин будай духтаро. Ина атласни материалаш блестура 110 сомон. Сангошон аҷоиб санги фасони якумсор задагӣ. Бо чӣ ҳастай? Ҳозир ма шумо бо дигар чизошам нишон метиҳам. То охира тамошо кунен. Касе ки мехоҳад доставка скриншот кунен, мада партоин ютуб вайда ватсапмда ма шумода доставкара фаҳмонам. Точка надорем, фақат интернет кати кор мекунем. Пешакӣ гап занам. Ина тамошобинони азиз, иам доинги мулоимаки хушрӯай барои занҳои калонсол. Бисёр гули мувофиқай. Марҳамат, метавонед дархост кунед. Аз инам як донаяй доинг 110 сомон. Ана имиам духтарако распродажа шидагия 110 сомон. Аз инам як донаяй. Материалаш лён. И яктаяя? Яктая? Як донаяй духтарако 110 сомон. Дер накунен. Ана баъд боиҷада инаин адрас нусхо арзон шидагиай. Марҳамат, дер накунен. Бисёр распродажаи хуб ина 110 пури санги хушрӯ. Материалаш ғавси аҷоибутай. Ай дигар рангам ҳастай, ози нишон метам. Инаи рангшам ҳастай. Инора мо 160 мефурӯхтем духтарако. Ҳозир распродажада 110 сомон шидагиай. Дониста бошед ки як донагиаям ҳамаш. Ана ин гулмайдак ятаи дига ҳастай. Ин материалаш дубайскиай. На, аз инам ами яктаи розви. Хе сангакои хушрӯваки нозукак задагиай. Ана нигоҳ кунед. И доингай. Гули евростил. Марҳамат, сангакои хушрӯ задагӣ. Материалаш беҳад хушрӯвай. Доингай. ғавси фасонай материалаш. Дер накунен. Яктая иам. Инаи ҳоҷиёна бошад. Як дона мондагиай. Иам ҳамин нарх метиҳам. Мулоими хушрӯ. Сангакои хамелеони фасон задагӣ. Нархаш 110 сомон. Беҳтарин нарх барои ин намуд сангу и качествои материал. Бовар кунед. Як донаяй. Нависен, доставкара мефаҳмонам. Ана баъд ози атласни якта ҳастай. Ази дореда чамта? Не, атласниёрам хушрӯ харидан. Гулуш фасонай, сангош хамелеон. Иам распродажа шидагия 110 сомонӣ.
духтаракҳои хушрӯкадамиш дар кор шид, суратша гирифтам ада партоин ватсапда доставкаша баъдан ман шумода фаҳмонам. Ана духтаракҳои хушрӯ, я материали фасони дигар аст продажа да галки. Аи чантай? Ази бисёр будай. Материалаш лёна, нархаш 110 сомон. Ина гули беҳад рӯшанаки фасон. Лёни ғавс якум сорт. Марҳамат бо сангакошон хами лён задагиай. Пушаймон намешед. Иш чи? Иш чантае? Аз инам будай чанта. Марҳамат 110 сомон. Беҳтарин нарх барои анамихе паплино. Санги хами лён. Хулас нависен, доставкара шумода фаҳмонам. боқӣ саломат бошен. Хайр, то видеоҳои оянда.